салом ба онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. даври даҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ҳангомаҳои зиёдеро ба миён овардааст ки дар ин нашри барнома муҳокимааш мекунем. ёдовар мешавем ки барномаи мо таҳти сарпарастии ширкати теннисӣ нашр мешавад. моро пайгирӣ кунед. даври гузашта мо зимни як пешгӯӣ нисбати бозии дастаи беҳтарин муқобили дастаи заифтарини лига гуфта будем ки Куктош бо кафолати 100% имкони 3 имтиёз ба даст оварданро дорад. ин ягон ҷои баҳс надошт ва он чизе ки интизораш будем ба миён омад. дастаҳои Куктош ва ваҳдати шаҳри ваҳдат рақобати худро бо задани голҳои зиёд хотима бахшиданд, вале ин голҳои зиёд ба бозингарони дастаи ваҳдат ягон робита надорад. далели аҷиб, футболбозони дастаи Куктош ба дарвозаи ваҳдат сари ҳар бозингаре якголӣ заданд, яъне 11 голи бидуни ҷавоб. ваҳдат бо шиёри шикаста ҳам бошад нарехтааст, ҳоло ҳам муборизаҳои худро идома медиҳад. ягона бурде ки ин даста дорад, аз шикастҳои бузург ҳеҷ гоҳ дилшикаста намешавад. ғайри ин дидор дигар ҳеҷ рақобати давр чунин сергол анҷом нашуд, вале дар мавриди бозие ки асоситарин рақобати давр ба ҳисоб мерафт, месазад ки як-ду ҷумлаҳаке ҳарф зада бошем. гап сари дербии ҷануби кишвар бо иштироки дастаҳои ҳосилот ва ҳулбуки ноҳияи восе меравад ки бошгоҳҳои мазкур барои болотарин зинаҳои ҷадвали мусобиқа муборизаи беамон мебаранд. дастаи ҳулбукро мисле ки чашм гирифтааст. ин даста дигар ғалаба намекунад ва гӯё ки ба таназзули ҳамешагӣ рафта бошад. ин натиҷаи ҳамон бохтҳост ки аз зинаи аввал ҳамакнун ба зинаи чорум фаромаданд ва ҳатто дар ин хона низ хавфи рафтан ба зинаҳои поёнии дигар таҳдидашон менамояд. ҳосилот дар қатори Куктош ба унвони муддаигӣ арзанда аст ва ҳамагӣ бо як холи кам барои садри аввал муборизаҳои беамони худро идома медиҳад. дастаи Гулистон мисле ки вақтҳои охир дар маркази диққат аст. аз дастае ки бо ҳунарнамоиҳои аввалаш умеде ба ояндаи дурахшонаш набуд, ҳамакнун тарсе барои абардастаҳои лигаи якум гаштааст. душанбе ҳарчанд дастаи ба истилоҳ сахт нест, вале Гулистон ин дастаро ҳам аз садди роҳ берун кард. бозии ду дастаҳои сус низ хеле ҷаззоб сипарӣ шуданд. барои он ин рақобат пурэнерҷӣ буд ки ҳам барои моҳир ва ҳам барои сарҳадчӣ ягона шонси имтиёз ба даст овардан маҳз дар ҳамин дидор буд. инро аз рӯи сатҳи дастаҳо мегӯем ки ҳоли ҳозир бошгоҳҳои мазкур дар хонаҳои охири ҷадваланд. хулос шаҳри даври даҳуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро дар барномаи навбатии фат пайгирӣ кунед. рақобати аввале ки бояд дар мавридаш ҳарф занем ин дидори дастаҳои ҳосилот ва ҳулбук буд ки бемуҳобо яке аз рақобатҳои марказии даври даҳум ба ҳисоб мерафт. дидори дастаҳои ҷануби кишвар дар майдони хонагии дастаи ҳулбук воқеъ дар ноҳияи восе баргузор гардид. мегӯянд ки барои шер фарқе надорад ки дар хона аст ё дар берун, муҳим шикаст нахӯрад. дастаи ҳосилот новобаста аз оне ки дар сафар рақобаташро бо ҳулбук анҷом дод, ҳамон рафти рақобатро қариб ки ба пуррагӣ идора мекард ва шонси бачаҳои ҳулбук дар қиболи онҳо заифӣ менамуд. ба миён овардани фурсатҳои голӣ аз ҷониби ҳар ду даста ба назар мерасид, вале ҳадафмандона истифода бурдани онро футболбозони дастаи ҳосилот бештар иҷро мекарданд. ҳарчанд голҳои зиёд ба чашм нарасид, вале имтиёзи лозимӣ ки асоситарин мақсад ба ҳисоб меравад ба хазинаи касе рафт ки ғолиб баромад. акнун дар сӯжаи омодакардаи ҳамкоронамон бубинед ки дастаҳо натиҷаи дидорро чӣ гуна хотима бахшиданд. яке аз бозиҳои марказии даври даҳуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе бо иштироки ду дастаи муддаӣ барои дарёфти роҳхат ба лигаи олӣ ҳулбуки ноҳияи восе ва ҳосилоти ноҳияи фархор баргузор шуд. ҳар ду даста аз дақиқаҳои аввали бозӣ танҳо барои ғолибият ба майдон омада пайваста дар хатти ҳуҷум қарор доштанд, вале имкониятҳои ба дастомадаро то ба охир истифода карда натавонистанд. бояд гуфт ки дар ин қисмати бозӣ дастаи ҳулбук нисбат ба дастаи ҳариф имкониятҳои бисёртар дошт ки ҳисоби бозиро кушода дар бозӣ ба пеш барояд, вале дастаи ҳосилот дар хатти ҳимоя бо кӯшиши дарвозабони даста имкон надоданд ки ҳуҷумҳои созмондода ба гол анҷом ёбанд. дастаи ҳосилот низ дар дақиқаҳои охири бозӣ ду маротиба ба задани гол наздик шуд, аммо дар нимаи аввали бозӣ аз ҷониби дастаҳо ягон гол ба сама расонида нашуд. дар қисмати дуюми бозӣ бошад, боз ҳам дастаҳо ба кушодани ҳисоб дар бозӣ наздик мешуданд. ҳам дастаи ҳосилот ва ҳам дастаи ҳулбук имкониятҳои хуби голзаниро дар назди дарвоза
дарвозаи ҳамдигар созмон доданд ки дар баъзе ҳолат ҳамлаварон ба иштибоҳ роҳ дода бошанд, дар ҳолати дигар дарвозабони дастаҳо низ кори худро ба хубӣ анҷом доданд. дар нимаи дуюми бозӣ бошад баъди хатои навбатӣ довари марказӣ Сайфалӣ Турдиев ба ҳимоятгари дастаи Ҳулбук Шуҳрат Раҳмонов корти сурх нишон дода ӯро аз майдон хориҷ карданд. дар нафасҳои охири дидори имрӯза бошад баъди иҷрои ҳолати стандартӣ ҳамлавари дастаи ҳосилот Некрӯзи Салимзод тӯбро дар назди дарвозаи рақиб дарёфт карда голи ғалабаовари дастаашро ба самар расонид. ҳарчанд дар дақиқаҳои охири бозӣ соҳибони майдон кӯшиш намуданд ки ҳисоби бозиро баробар созанд, аммо ин кор ба онҳо даст надод. ҳамин тариқ дидори дастаҳои Ҳулбуки ноҳияи Восе ва ҳосилоти ноҳияи Фархор дар дербии минтақаи Кӯлоб бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расида. дастаи Ҳулбук аввалин маротиба дар мавсими имсола дар хонаи худ ба бохт рӯбарӯ шуд. дастаи ҳосилот бошад 3 имтиёзи навбатиро ба даст оварда мавқеи худро дар зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқа боз ҳам устувор гардонид. дар бораи мавриди ин бозӣ бо дастаи Ҳулбук хеле бозӣ пурқувват буд. даста дар қисми аввал мо вазъиятҳои голзанӣ доштем, истифода бурда натавонистем. барои ҳамин сабаб бозӣ 0-0 ба анҷом расид. вале дар қисми дуюм мо тағйирот ба даста ворид кардем. бозиро бо 1-0 ба дастаи Ҳулбук мо ғалаба кардем. мо даври қаблӣ гуфтем ки дастаи Паншер дар муқобили дастаи Динамо шонси камтар дорад. шояд ин сухани мо ба гӯши дастаи Паншер расида бошад ки ба қавле Динаморо нафаскашӣ намонданд. дидори дастаҳои мазкур як нав баробариро ба назар меовард ва дар ба миён овардани фурсатҳои натиҷабахш ҳар ду даста қариб ки баробар буданд. ана барои ҳамин бозиҳои Паншерро пешгӯӣ кардан мушкил аст. як рӯз мебинем муқобили як дастаи камбаҳо ба шикаст мувоҷеҳ шудааст, рӯзи дигар як дастаи пурқудрати ҷадвалро аз роҳи худ берун мекунад. хулас рақобати дастаҳои Паншер ва Динамо он гунае барпӯ шуд ки интизориашро надоштем. ҳам Динамо ва ҳам Паншер дар қисмати аввали бозӣ бо ташкил кардани контрҳуҷумҳо ва ба миён овардани фурсатҳои голӣ заҳмати беандоза мекашиданд ва кор то ҷое расид ки дигар зӯру муайян кардан имкон надошт. дастаҳо бо бозии баробар иктифо карданд ва шумораи голҳои зиёд ҳам ба қайд гирифта нашуд ки ин бозиро ҳамкорони мо пайгирӣ намуданд. якҷо тамошо мекунем. дар доираи рақобатҳои даври даҳуми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум, тимҳои Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Динамои шаҳри Душанбе майдондорӣ намуданд. вохӯри тимҳои мазкур дар варзишгоҳи ба номи Уктам Мамадови ноҳияи Балхӣ сурат гирифта бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. нахустин шуда ҳисоби бозиро футболбозони дастаи Динамо боз намуданд. ҳуҷумкунанда рақами 9 Давлатзода Хуршед аз як партофти саривақтии ҳамдастааш моҳирона истифода бурда тӯбро бо сар дохили тури дарвозаи дастаи Паншер гардонид ва бо ҳамин қисми аввал 0-1 ба анҷом расид. қисмати дуюм бисёр ҷолибу дидани ва пуршида сурат гирифт. бозингарони соҳибони майдон барои ҳисоби бозиро баробар намудан тез-тез ба ҳуҷум мегузаштанд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 65 дидор капитани дастаи Паншер рақами 8 Маҳмуд Ғайёров лаҳзаи хуби ба амал омадаро самаранок истифода бурда хати дарвозаи дастаи Динаморо рахна сохт ва тимашро аз бохт наҷот дод. дар даври даҳум мо дастаи Динамо яке аз дастаҳои пурқуввати Лигаи Якум мебошад. бозингарои хуб ҳастанд ҳамаш. дар майдони худ қабул кардем. худатон дидед ки ҳаво чӣ хел гарм буд. бозингаро ба ин таъсири калон расон. чӣ бозингарои мо чӣ бозингари вай бароим ба фикрам ман хиёл мекунам ки он бозие ки мо мехостем бозингаро нишон дода натонистам. ба ҳар ҳол ба ин нигоҳ накарда қуввашона бисёр сарф кардан айсоби қувва бисёр сарф кардем. мо ай бозингарои розӣ як камбудӣ дорем, дар пеш гол зада наметавонем. ҳамин камбудӣ бо нақшаи худро бозид бароим ки бозӣ мусовӣ шуд. ман хиёл мекунам мусовӣ ҳам вай розӣ мешаванд. мо барое ки ҳар ду даста як хел бозӣ кардан, лекин мо айсоби ки соҳибони майдон будем метонистем ғалаба кунем. лекин бо ман гуфтам ки бозингаро истифода бурда натонистанд он шансое ки голзанӣ доранд. бозии оянда бо яке аз лидерҳои Лигаи Якум бо дастаи Ҳосилот бозӣ мекунем, ҳаракат мекунем, хуб бозӣ кунем. бачаҳо нағз тайёрӣ мебинанд. як камтар камбудӣ дига ҳаст ки бачаҳо бисёр ҷарроҳӣ гирифтагианд. бозингаро камтара бисёр бозингарои ҷавон бозӣ карда ба ин нигоҳ накарда тайёрӣ хуб мебинем. дар бораи бозӣ чӣ гуфтанӣ ҳастам? ҳар ду дастаам бозии хуб нишон доданд. ҳар ду дастаам мехостанд ки ғалаба ба даст биёранд ва кӯшиши бисёр доданд. чӣ хел ки мо дидем
ҳариф ҳам метавонист ғалаба ба даст биёрам ва инчунин мо ҳам вазъиятҳои гозанӣ ки мо доштем мо натавонистем истифода бурда хай футбол аст бозӣ дуранг анҷом ёфт. даври меомадагӣ мо дар майдони худ дастаи Гулистонро қабул мекунем. бозии дастаҳои Барқчӣ ва Сарои Камар ҳам саҳлу сода паси сар нашуд ва беҳуда мо чанд рӯзи охир дастаи Сарои Камарро мавриди тавсифи аз ҳад зиёд қарор намедиҳем. танҳо як қадами дигар барои ворид шудан дар чоргонаи аввали ҷадвал мондаасту бас. ҳоло имконияти 100% вуҷуд дорад ки аз заифии нобаҳангоми дастаи Ҳулбук истифода бубаранд ва хонаи онҳоро ба истилои забт намоянд. Сарои Камар Балқчии воҳимаро ки ба наздикӣ курсии сармураббигиро ба мураббии таҷрибадор Раҳматулло Фузайлов вогузор намуданд бе ягон мамнуият шикаст дод. рӯ ба рукӯ рафтани Барқчӣ ба он оварда расонид ки ин даста оҳиста оҳиста ба таъхонаи ҷадвали мусобиқа ҳаракат мекунад ва ду хона болотар аз аутсайдерон қарор мегирад. бозии мазкурро ки ҳам барои Сарои Камар ва ҳам барои Барқчӣ аҳамияти хоса дошт, ҳамкорони мо мавриди сабт қарор доданд ва таҳлили онҳоро нисбати ин бозӣ фарохтар мешунавем. мо айни ҳол дар майдони марказии шаҳри Ҳисор қарор дорем. дастаи Барқчӣ баъди якчанд лаҳза бо яке аз тимҳои баробарқувваи худ Сарои Камари 5 рақобат хоҳад намуд. яке аз ҳадафҳои асосии сармураббии ҷадиди даста Раҳматулло Фузайлов баъди он силсиланокомиҳое ки дастаро пайгир аст онро дар майдони худ аз байн бурдан мехоҳанд ва дар баробари ин бояд қайд намуд ки дастаи Сарои Камари 5 ҳам метавонад бо ин гуна рақибон хуб ҳунарнамоӣ кунад ва сазовор дар ин бозӣ бошад. ва баъди ин бозӣ мо шоҳид хоҳем гардид ки кадоме аз ин дастаҳо метавонанд қуллаи зафарро фатҳ намоянд. дидори дастаҳои Барқчӣ ва Сарои Камар яке аз рақобатҳои марказии даври мазкур ба ҳисоб мерафт. Сарои Камар дар арафаи ворид шудан ба чоргонаи аввал аст ва Барқчӣ баъди шикасту рехтҳои пайҳами чанд даври охир ҳамакнун ба мавқеи қаблии худ баргаштан мехоҳад. дар қисмати аввали бозӣ ҳарчанд барои ҳарду даста имкониятҳои голзанӣ хело зиёд фароҳам меомад, вале ба бозингарони ҳиҷ дастае муяссар нашуд то дар пайти аввал ҳисоби дидорро боз намоянд. қисми аввали бозӣ бидуни задани гол хотима ёфт. баъди шурӯи пайти дуюм меҳмонон пас аз 2 дақиқаи оғози бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 47 ҳисоби бозиро кушоданд ва голи аввалини дидорро футболбози дастаи Сарои Камар Сорбон Гирдаков ба ҳадаф расонид. дар идомаи рақобат дастаҳо мисли қисми аввал баробар ҳунарнамоӣ мекарданд. ҳарчанд имкониятҳои голзанӣ аз ҷониби ҳарду даста созмон дода мешуд, лек дар лаҳзаҳои охир ба ин кор муваффақ намешуданд. қоидавайронкунӣ дар ин дидор аз ҷониби футболбозони ҳарду тараф хело зиёд ба назар мерасид ки ин аз ҷаззобият ва шаҳомати дидори мазкур дарак медод. дар идомаи рақобат мо аз ҷониби ҳарду сармураббӣ тағйиротҳоро низ мушоҳида намудем. махсусан Раҳматулло Фузайлов аз 5 имконияти иваз кардани футболбозон истифода намуд ва аз ҷониби меҳмонон бошад 3 тағйиротро шоҳид гардидем. баъди ҳуҷумҳои пайвастае ки аз ҷониби тими меҳмон роҳандозӣ мешуд, дар дақиқаи 76 Маҳмадшариф Раҳматов голи дуюми дастаашро ба номаш муҳр зад. баъди ин гол соҳибони майдон яккам фаъол гаштанд ва дар ҳолати тӯбдорӣ бо пасҳои кӯтоҳ кӯшиши ба ҳамла гузаштанро менамуданд. онҳо бештар аз канорҳои майдон ҳамлаҳои худро созмон медоданд. дар дақиқаи 89-уми рақобат футболбози дастаи Барқчӣ Шаҳбол Наимов баъди ирсоли тӯб аз канори майдон бо сар тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид сохт. ҳарчанд дар идома мо ҳамлаҳои соҳибони майдонро шоҳид гардидем, аммо натавонистанд ҳисоби бозиро ба мусовӣ расонанд. ҳамакнун дар ҷадвали мусобиқот дастаи Барқчӣ бо 10 имтиёз дар мавқеи нуҳум ва Сарои Камар бошад бо 17 хол дар зинаи панҷум то ба ҳол қарор дорад. باید قرقی کنند دسته برخشی که دسته بهترین لیگ یکم باشد، یعنی دسته نورسانی جمهوری ما است. بازی خیلی پرشدت گذشت، خیلی شفقاور گذشت. نظارت بازی بسیار قریب 50-50 بود، لیکن ما از فرصت از لحظه گلزنی استفاده برده голой خود را زدیم و غلبه نصیب ما شد. Хочу поблагодарить ребят за самоотдачу. Немножко тяжело было, буквально вчера принял команду. В психологическом плане ребята молодые, им тяжело. Они с одним тренером работали уже на протяжении не одного года. Некоторые даже воспитанники были. Ребята молодые, я думаю, есть над чем работать, будем поправлять.
через работу все исправлять, особенно в психологическом плане. Есть, конечно, большие недоработки. Опять же, это говорит то, что ребята молодые, но это огромнейший опыт для этих ребят. Это, как вы знаете, это борщи на базе сборной Ю-16. Я думаю, вот это первая лига, для них огромнейший опыт. И подвести наша задача, самое главное, собрать команду, подготовить к отборочному циклу Азии. Я думаю, все будет нормально. бозиҳои дигари даври даҳуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум ба таври зайл сурат гирифтанд. Дастаи Гулистон дар майдони худ дастаи Душанберо қабул кард, ҳарчанд дастаи Душанбегӣ дар сатҳи олӣ нест, вале ба Гулистон муяссар шуд ки ин дастаро бо ҳисоби 2-0 мағлуб намояд. Дастаи Куктош ба дарвозаи дастаи Ваҳдат 11 голи беҷавоб зад ки дар ин мавсим чунин ҳисоб рекорд ба шумор меравад. моҳир дар ниҳоят аз пирӯзиҳои пайҳам истиқбол мегирад ва дар муқобили дастаи Сарҳадчӣ боз ғалаба ба даст овард. дидори ду дастаи сусти чемпионат 3-2 ба нафи дастаи моҳири Ёвон хотима ёфт. дастаи Сарои Камари 5 бошад бо дастаи Барқчӣ андари майдон шуд ки дастаи шаҳри Ҳисор нав тағйироти кадрӣ дар курсии сармураббигӣ ба миён овард ва дар ҳамин ҳоли сардаргумӣ ба шикастҳои пайдарпай мувоҷеҳ мешавад. Сарои Камар низ ин дастаро бо ҳисоби 2-1 мавриди шикаст қарор дод ва мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа мустаҳкамтар намуд. ҳосилот дастаи Олбугро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард ва Паншеру Динамо бозиро 1-1 мусовӣ анҷом доданд. ҷадвали умумии чемпионат ин навбат он қадар тағйироти ҷиддӣ надорад. дастаи Куктош боз ғалаба кард ва ҳоло ҳам бо як холи зиёд аз ҳосилот бо 26 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад. ҳосилот ки бозии мушкилашро муқобили Ҳулбук бо пирӯзӣ пасизар кард бо 25 имтиёз дар зинаи дуюм аст. Динамо бо мусовии охир муқобили Паншер ба шумораи холҳояш доғи сиёҳ зам кард, вале дар мавқеи қаблияш яъне сеюм бо 22 имтиёз маскан гирифтааст. Ҳулбук бо 18 хол дар зинаи чорум аст ва агар як бозии дигар мағлуб ё мусовӣ кунад, дар ин хона боқӣ монданаш зери суол меравад, чун Сарои Камар ҳамагӣ бо як холи кам аз ӯ бо 17 имтиёз дар мавқеи панҷум қарор дорад. Гулистон ҳам оҳиста оҳиста ба боло меравад ва ҳоло дар мавқеи шашуми ҷадвал наздик ба дастаҳои зур аст. Сарҳадчӣ шумораи холҳояш аз рақами 3 зиёд нашуд ва бо ин мавқеи 11-уми ҷадвалро ихтиёр кардааст ки баъди ӯ танҳо як дастаи дигар аст тамом. ин даста тими Ваҳдати шаҳри Ваҳдат аст ки дар 10 давр танҳо як маротиба мусовӣ карданд ва бо ҳамон як имтиёз аз ҳама охиранд. даври баъдӣ хеле аҷиб мешавад. дастаи хушсалиқаи Гулистон бо дастаи Динамо рӯбарӯ мегардад. ин бозӣ ба назарам кирои тамошо ҳаст. имтиҳони навбатӣ барои Гулистон хоҳад буд. оё аз уҳдаи шикаст додани дастаҳои сатҳи болоӣ мебарояд ё не? бозии дуюмӣ низ бад нест. ҳосилот бо дастаи Паншер рӯбарӯ мешудааст. моҳир дар майдони худ Барқчиро интизор аст ва Сарои Камари 5 бо Ҳулбуки Восе барои мавқеи чоруми ҷадвал мубориза мебаранд. ин бозии марказии давр аст. дастаҳои заифи мусобиқа рӯ ба рӯи ҳам мебароянд. Ваҳдат дар майдони худ Сарҳадчиро қабул мекунад ки ин дастаҳо низ бозии хуб нишон хоҳанд дод, чун тақдири мавқеи аз ҳама охири ҷадвал муайян хоҳад шуд. душанбе дар майдони худ дастаи Куктошро интизор аст ки гумонам Куктош ин навбат низ дар садри ҷадвал боқӣ мемонад. рӯйхати нишонзанҳои чемпионат нисбати даври қаблӣ тағйироти ҷиддӣ дорад. муҳсин рустамзода, футболбози дастаи Гулистон ки даври қаблӣ 11 гол дар хазинааш дошт, ҳаминак дар даври охир 2 голи дигар ин шумораро зиёд кард ва шумораи голҳояшро ба 13 адад расонид ки ҳоли ҳозир дар рӯйхати мазкур садрнишин аст. Худоидод Узоқов бошад аз дастаи Куктош ҳоли ҳозир бо 10 гол дар мавқеи дуюм қарор дорад ва Абдуфаттоҳ Худоидодзода ки дар даврҳои аввал дар мавқеи аввали рӯйхати мазкур буд, ҳаминак бо 9 голи пештараш ҳоло ҳам дар мавқеи сеюми рӯйхат қарор дорад. Азизбек Султонов аз дастаи Куктош бошад 9 гол дорад ва дар мавқеи чоруми рӯйхат қарор дорад. Далер Чолов бошад аз дастаи Ҳосилот, ҳоло ҳам шумораи голҳояш аз 8 зиёд нашудааст ва дар мавқеи панҷуми ҷадвал аст. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи ФАТ ширкати теннисӣ аст. моро ҳамроҳӣ кунед то дидори навбатӣ. хайр.